ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон. Чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат барномаи ифтихор аст манзури шумо ва итминон дорам ки албатта аз садои мусиқи шумо аллакай пай бурдед ки фазои имрӯза фазои савту суруду мусиқӣ аст. тамошобинони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза қаҳрамонони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. Бо шабакаи Баҳористон бимонед. тамошобинони азиз, қаҳрамонони барномаи навбатии мо ғолиби озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман Ниёзов Сунатулло ва Ниёзов Ҷаҳонгир. Сарвал шуморо хушомадед мегӯем ба телевизиони Баҳористон. Саломат бошед. Ташаккур барои даъвати моро пазируфтан ва маълум аст ки албатта дӯстдори санъат ҳастед. Маълум аст ки албатта беистеъдоди фавқулода наметавонистед шумо воқеан мақомҳои назаррасро дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ба даст оред. Ман шуморо бори дигар табрик мегӯям. Дар мавриди худатон ба тамошобинон маълумот медодед Ҷаҳонгир. Марҳамат. Ман донишҷӯи консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов дар факултети сарояндагии эстрадӣ дар курси 4 таҳсил мекунам. бале, саломат бошед. ва дар ин сабқат низ дар жанри сарояндаи эстрадӣ ширук намудед? Бале. мақоми чандумро ба даст овардед? Дуюм. дуюм. офарин. хуб, марҳамат шумо. Ман Ниёзов Сунатулло, донишҷӯи курси 1 консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунам. Факултети навозандаи эстрадӣ дар озмун ҷои дуюмро гирифтам. саломат бошед. Сазовор шудам. саломат бошед. бинандагони азиз, ёдирас мешавем ки Сунатулло дар жанри навозандагӣ мақоми дуюмро ба даст овардааст ва Ҷаҳонгир бошад дар номинатсияи сарояндаи эстрадӣ ҷои дуюмро низ ба даст овардааст ва сазовори диплом гаштед шумо. хуб, биёд сарвал Сунатулло аз шумо шурӯъ мекунем ки аз чанд солагӣ ба навохтани ҳамин асбоби гитара шумо майлу рағбат доштед? Ман аз синфи ҳафтум асбоби гитараро ба худ гирифта омӯхтам. ба мактаби мусиқӣ рафтам, онҷоро таҳсил кардам. баъд аз он ба консерватория омадам. бале. аз синфи ҳафтумин гитара менавозам. бале. дар ҳамин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ Тоҷикистон ватани азизи ман ки ба шумо тавсия дод ки шумо иштирок бикунед? яъне хоҳиши худатон буд ё ягон нафар ба шумо гуфт ки Сунатулло шумо дар ҳамин озмун иштирок бикунед, мақоми назаррасро ба даст меоред? ман аввалан хоҳиши худам ҳам буд. боз ҳам падару модар ҳам тавсия доданд ки баромад кунам, дар ҳамин озмунҳо ҳунари худро нишон диҳам. баъд баромад кардам. сарояндагӣ чӣ гуна ба дили шумо роҳ ёфт ва аз чанд солагӣ шумо суруд мехондед? Падари худам ки санъаткор аст. аз хурдӣ ба ҳамин санъат шавқу рағбат дорам. дар мавриди падаратон гуфтед ки санъаткор аст. метавонед дар борааш маълумот диҳед ки ки аст? падари ман Асрор Ниёзов аст. дар ансамбли вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон сардори ансамбли онҷо буданд ва айни ҳол ба нафақа баромаданд. бале, саломат бошед. беҳтарин. аз ҳама суруде ки ба дилатон наздик аст, биёед як чор мисраи замзама кунед. аз ҳама хуб, аз устод Баҳодур Неъматов. он кас устоди ман ҳастанд. در یادی نگار از بخارا به یادم و سخت به قرارا ره بسته و را بانی ره کور به بحر از حکمتی مدارا در یادی نگار از بخارا به یادم و سخت به قرارا ره بسته و را بانی ره کور به بحر از حکمتی مدارا ره بسته و را بانی ره کور به بحر از حکمتی مدارا. саломат бошед. ташаккур барои шумо. аҳсан. хуб, мегуфтед ки дар ягон саҳнаи калон то ҳол баромад кардед? олимпиадаҳои туркӣ иштирок кардем соли 2012 ва 13. бале. чӣ гуна сабқат буд? дар жанри сарояндагӣ буд. бале. ҷои чандумро гирифтед шумо? бори якум рафтагиамон дуюм ҷо гирифтем.
баъд бори дуюм рафтагиамон ҳамин хел ба шаҳрҳо ба сайру тамошо рафтем. бале тамошо рафтем. вақте ки шумо дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок мекунед, масалан дар ҳамон давлатҳо бо забони онҳо шумо суруд мехонед ё ки бо забони миллӣ? Бо забони онҳо, чунки олимпиадаи туркӣ буд. бале, саломат бошед. Кадом сурудҳоро шумо дар он сабқат пешниҳод намуда будед? дар олимпиадаи туркӣ? бале. сурудҳое ки аз он ҷо ба мо дархост кардагӣ буданд, мо аз ҳамон сурудҳо аз Ибраҳим Татсес гӯем, як сарояндаи машҳури туркӣ аст ки аз он кас дар он ҷо замзама кардем. бармегардем сари озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман. медонем ки аз чанд давр иборат аст ва даврҳои ҳамин озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман чӣ гуна пушти сар мешуданд ва душворӣ буд? вақте ки мо ба худам ҳам сурудро месароидам, дар назари худам хуб буд, вале аз назари устодо каме хатогӣ дошт. чандин аз нозукиҳои дигар ҳаст ки доварон махсус ба он диққати ҷиддӣ медиҳанд. метавонед шумо як суруде пешниҳод бикунед ки бо авҷи баланд бошад? тоҷикистон гарди хокат сурмаи чашмони ман, қатраи оби зулолат ҷавҳари ман ҷони ман. чун кушодам дида бар дунёву дидам рӯи ту, аз ту ёфтам сарбаландӣ шӯҳрату ошоми ман. эй макони рӯдакиву хусраву синои ман. тоҷикистон номине кад матлаи девони ман. тоҷикистон номине кад матлаи девони ман. воқеан ба мақоми гирифтаатон арзанда ҳастед ва ман умед мебардам ки дар солҳои баъдӣ оне ки шумо иқдом мегиред, иштирок мекунед, мақоми аввалро ба даст меоред ва шояд шоҳҷоизаро ба даст меоред. муваффақият барои шумо ва Сунатулло. атрофи нозукиҳои ана ҳамин гитара мехостем суҳбат бикунем. чӣ нозукӣ дорад? чӣ ҷолибият дорад? асбоб хело ҳам садои форам дорад. хай аввал қин дар назар менамояду, баъд навохтанда, баъд одат мекунем. дар чанд муддат шумо ёд гирифтед? ман то ҳол ёд гирифта истодам. то ҳол омӯхта истодаед шумо. шумо гуфтед ки дар озмун мусиқиҳоеро пешниҳод намудед ки гурӯҳӣ буданд. буд ягон мусиқие ки ба таври алоҳидагӣ, яъне танҳо худатон тариқи ҳамин асбоб навохтед пешниҳод кардед? бале буд. метавонед ҳамон мусиқиро пешниҳод кунед? марҳамат. саломат бошед. ташаккур барои шумо. хоб давр ба давр чӣ душворӣ буд ҳангоми иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман? душворӣ асарҳо буданд ки дар якум давр ягон асаре ки навохтем, баъд бояд дуюм даврда ягон асари калонтар, душвортар бояд навозем. баъд бояд нав бошад асар. лаҳзаи ҳассостарин, лаҳзаи бисёр пурҷӯшу хуруш, лаҳзаи тарсу ҳаяҷон, ин даври ниҳоӣ аст, даври финалӣ аст. даври финалиро шумо чӣ гуна пушти сар кардед? даври финалӣ мо хело ҳам бисёр тамрин кардем бо устодон Қаландаров Далер ва устод Умаров Ҷурабек.
хеле ҳам зиёд кор кардем. Албатта пеш аз баромад кардан ҳаяҷон буд. баъд аз ки саҳна мебураем баъд сабуктар мешавем. салом албошед, ташаккур барои шумо. идомаи барномаи ифтихор аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва идорас мешавем. қаҳрамонони навбатии барномаи мо ғолибони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман Ниёзов Сунатулло ва Ниёзов Ҷаҳонгир. бори дигар хушомадед мегӯем шуморо ба студияи телевизиони Баҳористон. мо медонем ки жанрҳо зиёд аст. жанри эстрада аст, жанри академия аст, опера аст, хуб, ва чандин аз жанрҳои дигар. ва шумо махсусан жанри эстрадаро интихоб намудед. барои чӣ? барои ин ки ба ман бисёртар ҳамин жанр маъқул аст ва ман дар ҳамин сабк рафтагӣ ҳастам, одат кардагӣ ҳастам. метавонед бигӯед ки кадом сурудҳоро пешниҳод кардед давр ба давр дар ҳамин сабқат? давр ба давр дар якум давр суруди устод Баҳодур Неъматов Тоҷикистони дилам ва дар даври дуюм суруди устод Зикрулло Ҳакимов Ман ҷавонам ва дар даври сеюм суруди устод Хушбахт Ҳакимов дар бораи Тоҷикистон суруд. дар кадом мавзӯъҳо бештар сурудхониро шумо дӯст медоред? Тоҷикистон аст ё ин ки дар бораи модар аст, падар аст, дар бораи ишқу муҳаббат аст, фарқ надорад ба ман. бисёр ҳар хел сурудҳо ба ман писанда. асос суруди хуб бошад ва оҳанги хуб буданаш мумкин. саломат бошед. ва Ҷаҳонгир, биёед ин лаҳза барои он ки мо шумо ҷавон ҳастем ва тамошобинони шабакаи Баҳористон низ қисми зиёдашон ҷавонону наврасону кӯдакон ҳастанд, биёед суруди Ман ҷавонам аз Зикрулло Ҳакимов чӣ гуна ки пештар гуфтед ба таври зинда 4 мисра замзама мекунем. марамат. ман давоми рӯзгори рафтагонам, ман нишони одамони бенишонам, ман ба ҳар як аскари аз ёду рафта ёдгори бегазанди ҷовидонам. ман ҷавонам, ман ҷавонам, ман ҷавон, ман ҷавонам, ман ҷавонам, ман ҷавон, ман ҷавонам, ман ҷавонам, ман ҷавон, ман ҷавонам, ман ҷавонам, ман ҷавон. идомаи барномаи ифтихорро бинандагони азиз аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед. хуб, Сунатулло, шумо навохтани гитараро интихоб намудед ва яъне мехоҳед ки ин касбро идома бидиҳед, ин ҳунаратонро, ё ин ки бо мурори замон шояд иваз мекунед касби худро? не, албатта ки давом медиҳам касби худро, бисёртар бо машқу тамрин мекунам. бале, аз навозандагони машҳур киро мешиносед, махсусан дар асбоби гитара? бисёртар Пако Делусия ки ҳаст, онҳо хуб менавозанд. аз Тоҷикистон ҳам ҳаст Илҳом Муҳиддинов, онҳо ҳам хуб менавозанд ва устодам Қаландаров Далер, аз онҳо ман бисёр чизҳоро аз онҳо омӯхтам. ин лаҳза метавонед ягон мусиқии шух пешниҳод бикунед?
саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Хуб, минбаъд дар кадом сабқатҳо мехоҳед иштирок бикунед? Иштироки шумо дар кадом сабқатҳо минбаъд бояд идома кунад? дар сабқатҳои байналмилалӣ мехоҳем ки иштирок кунем. берун аз кишвар, чи дохили кишвар бошад, чи берун аз кишвар фарқе надорад. яъне мехоҳед ширкат бикунед? бале. воқеан саломат бошед. хуб, шумо? ман ҳам мехоҳам ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ки баргузор мегардад дар он ҷо баромад кунам ва ҷойҳои намоёнро ишғол намоям. саломат бошед. ташаккур. пеш аз ҷамъбасти барнома биёед як сурудро пешниҳод мекунем. шумо месароед ва Сунатулло шумо менавозед. як суруд мешунавем бо овози зинда ва барномаро ба этимом мерасонем. марҳамат. имрӯз нигори мо наёмад, он дилбару ёри мо наёмад, он гул ки миёни боғи ҷон аст, имшаб ба канори мо наёмад, он гул ки миёни боғи ҷон аст, имшаб ба канори мо наёмад, имшаб ба канори мо наёмад. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ман барои шумо муваффақият таманно дорам ва итминони комил дорам ки албатта минбаъд низ дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок мекунед. албатта номбардори Тоҷикистони азиз дар арсаи ҷаҳонӣ хоҳед шуд. муваффақ бошед. хуш омадед бори дигар ба барномаи ифтихор ба телевизиони Баҳористон. саломат бошед. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки меҳмонони барномаи навбатии мо буданд ғолиби озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман Ниёзов Сунатулло ва Ниёзов Ҷаҳонгир ки албатта мақомҳои дуюмро яке аз номинатсияи навозандагӣ ба даст овард ва Ҷаҳонгир бошад дар номинатсияи сарояндаи эстрадӣ. ва бинандагони азиз, инҷо барномаи навбатии ифтихор ба анҷом расид. то барномаи баъдӣ тан сиҳат ва хонобод бошед. хайр.